Бачо, салом алейкум. Дирӯз аллакай расман эълон шуд Хаби Алонсо сармураббии Нави Реал Мадрид. Хабари калон, вале мо ҳама интизораш будем. Имрӯз бошад гап дигар дар бораи худи Хаби, яъне чӣ гуфт ӯ дар аввалин шарҳҳояш пас аз таъин, киро таъриф кард, чӣ нақша дорад ва чӣ тавр мехоҳад аз ситораҳо мисли Мбаппе ва Вини истифода барад. Ҳозир як бар як баррасӣ мекунем. Аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо баъз рӯшнед, мо бошем сар мекунем. Дӯстон, мо дар остонаи чанд финали муҳим қарор дорем. Пешгӯиҳо дар бораи ин финалҳо аллакай дар телеграм канал ҳастанд ва мо шуморо ҳамон ҷо интизорем. Агар мехоҳед бозии худро шавқовартар кунед, метавонед бо шарикони мо ҳамкорӣ кунед. Онҳо аллакай зиёда аз 17 сол дар бозор ҳастанд ва бо клубҳои машҳур мисли ПСЖ ва Барселона ҳамкорӣ доранд. Фақат бо як чанд клик промои моро ворид кунед ва то 8000 сомонӣ бонус ба даст оред. Тамоми маълумоти зарурӣ дар комментарияи ин видео. Виктор Gyökeres ки эҳтимол дорад дар тобистони имсола Спортингро тарк кунад, бори аввал дар бораи ояндааш сухан гуфт ва ба хабарҳое ки ӯро бо Арсенали Лондон мепайванданд вокуниш нишон дод. Ӯ гуфт: "Ман ҳеҷ чиз гуфта наметавонам. Дар футбол ҳеҷ гоҳ пешгӯӣ карда намешавад. Гузариш ба Арсенал? Ман чизе намедонам. Ҳоло тамоми диққатам ба бозиёст. Агар рост бошад, бубинем тобистон чӣ мешавад", гуфт Gyökeres. Ин ҷумлааш "агар рост бошад, бубинем тобистон чӣ мешавад" гӯё нишон медиҳад, ки гӯё тақдири трансфери ӯ аз дасти худи ӯ берун аст. Лекин агар дурусттар назар кунем, эҳсос мешавад, ки миёни Gyökeres ва Арсенал аллакай ягон намуди мувофиқа вуҷуд дорад ва чунин қарор гузаштан ба дастаи Микел Артета дар ҳақиқат як интихоби оқилона ба назар мерасад. Пештар расонаҳо менавиштанд, ки ба ҷуз аз Арсенал барои хидмати Виктор дастаи Манчестер Юнайтед низ ҷиддан талош кардааст. Бахусус он ки дар Спортинг Gyökeres бо мураббӣ Рубен Аморим ҳамкории хеле хуб дошт. Аммо бо вуҷуди ҳамаи ин, ӯ намехоҳад ба МЮ гузарад ва ростӣ ин интихоби ӯро фаҳмидан мумкин аст. Имрӯз Юнайтед клубест, ки бозингар бояд хеле боэҳтиёт ба он нигарад. Бо назардошти ҳолати имрӯза, Арсенал имкони бештар ва суботи бештар дорад. Бахусус агар аз нигоҳи бозингар нигоҳ кунем, Арсенал дар муқоиса бо МЮ дастаест, ки бештар боварӣ мебахшад. Аммо аз ҳама муҳим ҳоло чунин аст. Оянда чӣ мешавад, касе намедонад. Умед дорем, ки Рубен Аморим, ки эҳтимол дар МЮ боқӣ мемонад, метавонад вазъро тағйир диҳад ва мо бо шавқи зиёд пайгирӣ мекунем, ки ӯ дар мавсими оянда чӣ гуна лоиҳаеро роҳандозӣ мекунад. Муҳаммад Салоҳ, яке аз чеҳраҳои асосии Ливерпул ва яке аз беҳтарин бозингарони солҳои охир, пас аз он ки қарордодашро бо клуб тамдид кард, ба рӯзноманигорон гуфт, ки дар асл бо дастҳо аз Арабистони Саудӣ музокирот бурдааст. Яъне масъалаи рафтанаш ба Лигаи Саудӣ танҳо як овоза набудааст. Худи Салоҳ тасдиқ кард, ки чунин ният дар зеҳнаш буд. Ба гуфти Салоҳ, ӯ дар ҳақиқат фикр мекард, ки шояд вақти он расидааст, ки корашро дар кишвари дигар идома диҳад. Ӯ гуфт: "Ман дар дил фикр мекардам, ки имкони хубе дорам то ба Арабистони Саудӣ равам. Агар шартномаи худро бо Ливерпул нав намекардам, эҳтимол ба яке аз дастҳои Саудӣ мегузаштам. Мо бо онҳо музокироти ҷиддӣ доштем." Дар ин суҳбат Салоҳ ҳамчунин гуфт, ки бо дастҳои бузурги Аврупо аз ҷумла Реал Мадрид ва Барселона ягон алоқа надошт. "Ман бо онҳо тамос надоштам, ҳеҷ гуфтугӯе набуд", гуфт ӯ ва ҳамин тавр овозаҳоро дар бораи эҳтимоли рафтанаш ба Ла Лига рад кард. Аммо бо вуҷуди он ки дар охир қарордоди нав бо Ливерпул ба имзо расид ва ҳамаи чиз оромона анҷомид, дар Арабистони Саудӣ баъзеҳо чунин фикр доштанд, ки Салоҳ ин гуфтугӯҳоро танҳо ҳамчун фишанг истифода бурдааст. Яъне гӯё ӯ танҳо мехост шартҳои шартномаи нав бо Ливерпулро беҳтар кунад ва барои ин мавҷи хабарҳо ва гуфтугӯҳо бо клубҳои арабиро истифода кард ва дар асл нияти гузаштан ба Лигаи Саудиро надоштааст. Ин гуна фикрҳо албатта байни мухлисон ва расонаҳо баҳсҳои зиёдро ба миён оварданд. Чунки вақте сухан дар бораи бозингаре мисли Салоҳ меравад, ҳар як хабар вокуниши бузург ба бор меорад. Ростӣ, мо ҳаргиз намедонем, ки ҳақиқат дар ин қазия чист. Шояд дар асл Муҳаммад воқеан мехост клуби ваз кунад, шояд не, ва воқеан Ливерпул барои ӯ хонаест, ки мехоҳад дар он ҷо боз чанд соли дигар бозӣ кунад. Аммо ҳар кас дар ин қазия ҳақ дорад фикри худро дошта бошад. Яке мегӯяд, ки Салоҳ дуруст кард, ки шартҳои беҳтарро ба даст овард, дигаре мегӯяд, ки чунин рафтор ками бовариро мешиканад. Аммо дар ҳар сурат имрӯз ӯ боқӣ мемонад дар Ливерпул, клубе ки ӯро дӯст медорад ва ба ӯ эҳтиром мегузорад.
тавре ки дирӯз гуфтем Хаби Алонсо сармураббии нави Реал Мадрид шуд ва ин аввалин низороти ӯ баъд аз таъин. Биёед бубинем ки чӣ мегӯяд. Хаби гуфт: дар даста бозингарони сатҳи олӣ ҳастанд. На танҳо Килиан Мбаппе ва Винисиус Жуниор, балки бозингарони дигар низ ҳастанд ки қобилияти хуб доранд. Лекин маҳз Килиан ва Винисиус ҳастанд ки метавонанд дар майдон ҳамаи чизро тағйир диҳанд. Онҳо бозии дастаҳоро ба дигар самт мебаранд. Мо бояд ҳарчи бештар аз онҳо истифода барем. Чаро? Чун вақте ки ин ду бозингар тамоми қувваи худро сарф мекунанд, натиҷа ҳам мувофиқ мешавад. Даста пирӯзиҳои зиёд ба даст меорад ва маҳз ҳамин чизест ки ҳам мухлисон, ҳам роҳбарият мехоҳанд. Ман аллакай фикр кардам ки чӣ гуна ин ду нафарро якҷоя истифода бурдан мумкин аст, лекин ҳоло то суҳбатҳои шахсӣ бо онҳо каме вақт аст. Ман мехоҳам аз ин фурсат истифода барам, то идеяҳои худро аниқтар кунам. Вақте ҳамаи чизҳоро хуб мефаҳмам, метавонам дуруст ва равшан ба бозингарон фаҳмонам. Муносибати дуруст байни мураббӣ ва бозингарон, фаҳмидани якдигар ва кор кардан бо ҳам барои расидан ба натиҷаҳо бисёр муҳим аст. Ва вақте ки ту бо бозингарони сатҳи олӣ кор мекунӣ, бояд ба ҳар як ҷузъиёт аҳамият диҳӣ, гуфт Алонсо. Хаби нақшаи муайян дорад. Ӯ ҳоло ҳам дар фикри он аст ки чӣ гуна беҳтар бошад. Мумкин аст ки Мбаппе дар ҳамла дар ҷои марказ монад. Ӯ аллакай дар ин мавқеъ хуб бозӣ мекунад. Аммо мо ҳоло намедонем ки нақшаи пурраи Хаби чӣ гуна хоҳад буд. Эҳтимол ӯ тарзе меёбад ки бозии Мбаппе ва Виниро бозам беҳтар ва самароноктар кунад. Бино ба гуфтаи рӯзномаи Марка, эҳтимол меравад ки аввалин хариди Хаби Алонсо ҳимоятгари Бенфика Алваро Карерас бошад. Лекин мумкин аст ки ин қарордод аллакай пеш аз омадани ӯ ба клуб мувофиқа шуда буд. Дар ҳар сурат интизор меравад ки гузариши Карерас ба Реал ҳамин ҳафта расмӣ шавад. Хаби инчунин дар бораи овозҳо дар бораи Родриго изҳори назар кард. Шунида мешавад ки Родриго шояд мехоҳад аз даста равад, вале Хаби гуфт: Родриго бозингари Реал аст. Мо бо ҳама суҳбат мекунем, зеро ҳама сазовори муносибати ҷиддӣ ҳастанд. ӯ бозингари бисёр хуб аст ва мо ба ӯ ниёз дорем. Ман мехоҳам ки ӯ дар даста монад, гуфт Алонсо. Лекин агар бо овозҳои кӯҳна гӯш кунем ки Родриго мегуфтааст ба ӯ аҳамияти кам медиҳанд, ин суханони Хаби шояд тасдиқи он бошад. Зеро баъди гуфтани он ки дигар бозингарон низ ҳастанд, ӯ афзуд: маҳз ҳамин ду, Мбаппе ва Винисиус, метавонанд фарқият эҷод кунанд. Яъне Родриго бозам дар паси онҳо мемонад. Ҳоло чандин дастаи калон ба Родриго таваҷҷӯҳ доранд: Челси, Манчестер Юнайтед, Сити ва ҳатто Бавария. Яъне агар аз даста равад ҳам бе клуб намемонад. Ва як хабар: Карло Анчелоти ки ҳоло сармураббии тими миллии Бразилия аст, Родригоро ба рӯйхати даъватшудаҳо нагирифтааст. Ӯ берун монд, аммо Антони даъват шудааст. Ба фикри бисёриҳо ин қарори аҷиб аст. Шояд сабаб ҷароҳати сабук бошад, гар дар бораи зуком мерафт ки аллакай сиҳат шудааст. Ё мумкин аст байни Родриго ва Анчелоти нофаҳмие ба вуҷуд омада бошад. Лекин дар тими миллӣ фарқ мекунад. Ту имкони фурӯхтани бозингар надорӣ, бояд бо беҳтаринҳо кор кунӣ ва Родриго бешубҳа яке аз беҳтаринҳост. Агар воқеан сабаб ҷароҳат набошад, шояд Анчелоти дар оянда пушаймон шавад. Ба ҳамин тамом боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров, хайр бардорон. Дар паноҳи Аллоҳ.